Салом алейкум дӯстон. Хуш омадед ба канали Сомониён 1992. Навори навбатӣ бошад дӯстон, срочно Мерседес Элеганс фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун собиқ қумсангер, яъне ки ноҳияи қумсангер дӯстон. Солаш 2000, бензин қатъӣ мебошад мошин, коробка механик, мотор 100%, коробка 100%, ходовой 100%. Ягон камбудӣ надорад, танҳо мошин як камбудӣ дорад. Соҳибаш гуфтааст ки ин ҳуҷҷатош буд мешавад моҳи август дӯстон. Ҳамин камбудӣ дорад ки ҳуҷҷатош буд мешавад. Мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ дӯстон. Соҳибаш гуфтааст ки 85000 бо арзон мешавад. Савдо дар назди мошин, яъне ки мошина мебинӣ, маъқул мекунӣ, савдо мекунӣ, меравӣ дӯстон. Рақамҳои телефони соҳибаш 93 542 1777, 93 542 1777 дӯстон. Метавонед занг занед, қайд соҳибаш суҳбат кунед дӯстон. Агар шумо реклама дошта бошед ба монанди ҳамин мошин ё ки хона бошад ё ки дигар намуди техникаҳо, фарқ надорад дӯстон. Имо ватсапи мо дар болои экран 885 78 90 90 дӯстон. Ба имо ватсап метавонед барои реклама муроҷиат кунед. Дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. Обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. Ҳамарӯза дар канали мо мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ ва дигар намуди техникаҳои кишоварзӣ ва сохтмонӣ мешавад. Тамошо кунед дӯстон. Якҷоҳон ташаккур барои диққататон.